дӯстони азиз, ҳозир мо дар дукони анамин матофурӯшӣ ҳастем. Дар Корвон тарафи пажарка, нулевой дарвоза, якум ряд. Ина марҳамат бинед, тарафчики Корвон Сити даем. Инами Версачи, ламиражои Версачира распродажа кардиян. У видео ино 220 сомонӣ будан. Як ду рӯз пеш 220 сомон будан. ҳозир бошад борки бисёр омад аз анамин намуд, инора распродажа кардан. Нархҳои ино 180 сомонӣ. Ина марҳамат, агар ки дар кор бошад нависед, доставка мекунем. ин буд хабари имрӯзаи мо. ҳозир бо якчанд материалҳои дига ҳастаи ламиражҳои дига ва юра ман барои шумо нишон метиҳам. Метавонед ки дархост кунед, доставка мешава. ина марҳамат, иҷада ҳамаш ламираж. И чӣ ном дора? Ламираж бамбук. Ина ино ламираж бамбук. нархи донаш чанд аст? ина ин ламираж бамбукҳои фасон. ина бинед чӣ хел гулшам хушрӯвай, сангошам. ино 170 сомонӣ. бахшиш 170. оз дигари гулшам нишон метиҳам. ина диде ин гулшам хушрӯ. ламираж бамбука. ана ин рангаш бо ҳастай, иш бо аҷоибот. духтарако нависта будан ки новинкора нишон тиед. ина новинка 170 сомон 3 метраш. ина ин тарафам ҳам хе 170 сомон 3 метраш. сангчои майдаи хушрӯкатӣ. ин тарафам ҳастай. ина бинед 160-170 сомон 3 метраш. намудша бинед. ина ин 170 сомон. ира бинед чӣ хел хушрӯ. 170 бори аҷоибот. корейский ламираж. гули фасон. ин агар дар кор бошад доставка мекунем. гулаки фасонаш. иям ламиражи новинкае гулаш, гули адуванчик. иям нархаш 3 метраш 170 сомон. донада касе опт мегира бо арзон мешава. ина иноям гулошон хушрак. ҳам блеск доран, ҳам нигина. дидед сангои дизайнерски, сангои майдаи беҳад фасон, 3 ранг дора. ана ишам новинка. қай гулаш хушрӯвай. и чанд пулай нархи донаш? 180 будай иш. дӯстони азиз, ина агар ки шумо оптум гирифтанӣ бошед, бо арзон мешаванд оптумош. ина бинед чӣ хел гулошон. ду санги задагия, на санги зард, инчунин санги кабути торики хушрӯ. иҷада берангтарак омадагиай сангиш, вале дар асл аҷоибай сангиш хушрӯ. ина марҳамат. ина ламираж бо дигар гулаш. диде дӯстони азиз, ин ламиражи адуванчика 170 сомона. гули сирхша ва иш чӣ хел под цветаш сабз буда. и гулаш сирхай. и коричневый. ана ин намудаш бош. иш сиёҳай заминаш, инаш коричневый. ина марҳамат. тамошо кунед, интихоб кунед. хоҳед омада хутон аз наздик бо бинед.